ҳабибуллои 24 сола 4 моҳи пеш аз сафи қувваҳои мусаллаҳ рухсат шуд. ӯ пас аз хатми донишгоҳи славянӣ нахост ки ҳар сол дар мавсими даъват ба артиш дар ташвишу гурезогурез бошад. тасмим гирифт ихтиёрӣ ба хизмат равад. ҳамаи мисол тағоҳоям, амакҳоям, падарам алал хусус хизмат кардагӣ буданд. Чӣ гуна медонем шараф аст, хай боз пахлӯи дигар низ дорад. бо вуҷуди мухолифатҳои модар ки аз сару садо ва хабарҳои нохуш роҷеъ ба вазъи артиш огаҳ буд, соли пеш ҳабибулло ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваст ва барои хизмат дар батальони десантӣ аз Душанбе ба вилояти Суғд сафарбар шуд. Машқҳояш саҳархезӣ дар як режими муайян, дар як нормаи муайян мисол инсониятро нигоҳ медорад. Дар аввал вақте ки даврони тайёршавӣ яъне карантин ба кам мақсад душвориҳо буд. ин сарбози собиқ мегӯяд аз ҷавононе ки солҳои пеш хизмати сарбозиро адо кардаанд дар робита ба вуҷуди дедавшина ё меҳтарсолорӣ мешунид. аммо соли хизмати ӯ ба гуфтаи ҳабибулло назорат аз болои қисмҳои ҳарбӣ дар Суғд зиёд ва тартибу низом хуб буд. назорат ва сахтгирии роҳбарони ҳамон қисмҳои ҳарбӣ сабаб шуда метавонад. вақте ки мо мерафтем бо мо ҳамсӯҳбат мешуданд, аз суди ҳарбӣ меомаданд, аз кумитаи амнияти давлатӣ меомаданд, мақсад бо мо ҳамсӯҳбат мешуданд, чӣ мушкилӣ доред. ҳабибулло мегӯяд дар қисми ҳарбие ки ӯ хизмат кард ҷавонони мисли худаш соҳиб маълумот зиёд буд ва ба гуфтаи ӯ ин гурӯҳи сарбозон дар муносибат рафтор аз ҳамхизматони дигарашон фарқ мекунанд. Собир Саидзода яка писари хонавода ва расман аз хизмат озод буд. барои таҳсил ба хориҷа омодагӣ мегирифт. аз имтиҳон ҳам гузашт, аммо пули шартномаи таҳсилро надошт. бо қаҳр чанд соли пеш ба артиш рафт. саҳар чой ширин буд, 20 грамм маска сливочный мегӯянд маска буд, хӯроки якуму як дона тухм. мисол ҳама хел буд. даврае ки ман хизмат мекардам, мисол ба ҳамин шояд баъзе одамое буданд ки дар ҷомеа шаванд дар берун аз қисми ҳарбӣ зиёдтар мехӯрданд. мисол бар онҳо кифоя набуд. баъд ба як меъёри муайян худро даровардан мисол каме ҳамин душвортар буд. шахсан барои ман таомҳо, хӯрокҳое ки медоданд шахсан барои ман он қадар ба таби дили ман набуд ва хонаи падару модари ман ҳам вай ҷо нест ки мисол ман шикоят кунам. собир мегӯяд дар соли хизмати ӯ дар мавриди таъмини сарбозон бо либосу пойафзор мушкил ҷой дошт. либосе ки ба сарбозон дода мешуд духт ва сифати хуб надошт. дарёфти пойафзол бо андозаи мувофиқ барои бархе аз сарбозон ҳам мушкил буд. аксари вақт сарбозо сарзаниш аз пушти чӣ бигӯем аз пушти сару либос, тоза нигоҳ надоштани сару либос ё ки камтар ришу мӯйлабҳои давидагӣ, мӯи сари баланд. баъд бисёри солдатҳо ба ҳамон муҳит мутобиқ нашуда буданд, мегурехтанд аз ҳамон қисмҳои ҳарбӣ фирор мекарданд. дар чорчӯбаи оиннома гӯем, дар чорчӯбаи қонун дар гавбахт ба муҳлати 5 шабонарӯз ё ки 10 шабонарӯз нигоҳ мекарданд нисбат ба чӣ қадар мисол ҳамон сарбоз ҷазои сахт кардасту ё ки сабук. вале бо ин ҳама ба гуфтаи ин ҳамсӯҳбати мо зиндагии сарбозӣ ба ӯ мустақилиятро омӯхт. баъзе хислатҳои бад ҳам доштам, намехоҳам номгир кунам, аз он хислатҳо канда шудам. баъзе чизҳоро боз омӯхтам барои худ. умуман ба қадри бугем модарона мерасидам ки либос мешустанду чӣ коро мекарданд. хизмат ба ман як дарси хуб дод. аксари ҷавонон пас аз хизмат аз нақли ҳолатҳои латукуб шудан ё дедавшина аз ҷониби кӯҳансарбозон худдорӣ мекунанд. ин ба қавле ба шаъни як ҷавонмард намезебад. аммо дар маҷмӯъ коршиносони созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи башар мегӯянд бо вуҷуди то ҷое тағйирёфтани ва аз талошҳо барои аз байн бурдани аблава ва меҳтарсолорӣ ин ҳолатҳо ҳанӯз ҳам рух медиҳанд.